نصيحة. чуноне ки гуфтам, ақидаи исломӣ ба дараҷаи содда ва равшан аст ки расули худо саллаллоҳу алайҳи васаллам метавонист онро ба осонӣ ба ҳар араб баён кунад. ҳатто ақибмондатарин бодиянишин бо шунидани калимаи ла илаҳаиллаллоҳ дарҳол мефаҳмид ки расули худо саллаллоҳу алайҳи васаллам аз ӯ чӣ мехоҳад. ҳеҷ кас аз эшон хоҳиш накардааст ки маънои онро равшан созад. Масалан, рӯзе як бодиянишин ба назди расули худо саллаллоҳу алайҳи васаллам омад ва мехост миёни эшон ва қурайш оштӣ созад. ӯ марди солхӯрда ва муҳтарам аз арабистони марказӣ буд ва шунида буд ки дар Макка байни набираи Абдулмутталиб ва қабилааш заду хурд рух додааст. тамоми арабҳо Абдулмутталибро мешинохтанд ва эҳтиром мекарданд ва ин шахс тасмим гирифт ки барои ҳалли муноқиша шахсан дахолат кунад. Мӯйсафед ба Макка расид ва дарҳол ба назди расули худо саллаллоҳу алайҳи васаллам рафт ва гуфт: эй писари бародарам, чаро ту ба амаконат мушкиле эҷод мекунӣ? Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба ӯ посух дод: қасам ба Аллоҳ, ба онҳо ҳеҷ мушкиле намерасонам. ман аз онҳо хоҳиш кардам ки як ҷумлае бигӯянд. агар гӯянд, арабҳо ва ғайри арабҳо аз онҳо пайравӣ хоҳанд кард. ӯ пурсид: танҳо як ҷумла? Мӯйсафед дар ҳайрат монд ва пурсид: оё тамоми мушкилот дар як ҷумла аст? ман кафолат медиҳам ки онҳо ин ҷумларо мегӯянд. ин калима аз чӣ иборат аст? Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам посух дод: мехоҳам ки онҳо бигӯянд ла илаҳаиллаллоҳ муҳаммадун расулуллоҳ. акнун андеша кунед, оё ин муколамаи Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ва пирамардро баҳси тӯлонии илмӣ номидан мумкин аст? онҳо ҳамагӣ чанд ҷумла байни худ муколама карданд. касе ба ин ҷумла шарҳ ва тавзеҳот надод, рисолаҳои бо раддия нанавишт ва моҳияти тавҳидро дарк кард. бидуни саволҳои иловагӣ ӯ ҷавоб дод: эй писари бародарам, ман қудрати гуфтани ин ҷумларо надорам. лутфан қайд кунед ки ӯ фавран ҷавоби худро бидуни тавзеҳот изҳор намуд. эй писари бародарам, ин ҷумла ҳокимонро метарсонад.